Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш Джей. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо мекунед. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастем мошинои фурӯшӣ аз территорияи Россия, яъне ки ҳам мошинои фурӯшӣ, ҳам мошинои алишӣ ва ҳастанд сечкаҳои объёмни, сечкаҳои прасоки бо нархҳои арзон, Daewoo Tico, Daewoo Nexi, Opel ва дигар намуд мошинои арзон ҳастанд ки баҳри шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора мо дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомону 50 дирам. Навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, лайкора фаромӯш накунед. Марҳамат, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ имрӯза ҳаст дӯстон ки ҳам мошини фурӯшӣ, ҳам мошини алишӣ ки дар Тоҷикистон бошад. Opel Vectra B ҳаст ки Opel Duty, яъне ки сотка объёмниш соли барои 6 1999 ҳаст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.616, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин ай. Мошин мега нав мотор кардака, моторуш нав, хоб радной краска, салон тоза, ҳуҷҷат дорад. Мошин баъдром дар территорияи Россия ҳаст ки дар город Видной гуфтага аст, метро Домодедов, яъне ки Москва дар мешавад, город Видной, метро Домодедов. Алиш мешавад ба мошиное ки дар Тоҷикистон буда ягон астраҷӣ ё ки ягон сечкаҳо бошад, мага болоиш пул метавонем маслиҳат мекунем. Кадоме ки мошин агар ба сум мегирад, нархаш 180 000 рубл бо арзонтара мешавад. Дӯстони азиз, ҳам алишӣ ҳаст, ҳам фурӯшӣ. Дар Тоҷикистон агар ҳам хеле мошинаи астраҷӣ ки сечка бошад, мега алиш мекунем. Кадоме ки сум мегирад, мошин баъдро хай дар территорияи Москва, метро Домодедов да. Ин ҳамин рақамошон ҳаст, номери Россия позитсияни кор мекунанд ва дар рақамошон ҳам WhatsApp пайваст доранд. Кадоме то ки алиш мекунем, марҳамат дигар маълумотои пораша аз ҳамин рақамҳо гиред. Мошин мега 100% ягон камбудӣ надорад. Дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинои фурӯшӣ, мошинои алишай, ҳама хел чизо ки дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша мо дорӣ кунед. Мо дар видео оянда ин ҳамин хел рекламада мегузорем. Мегзарем ба DM техникаи фурӯшӣ. DM техникаи фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки материалҳои фурӯшӣ ҳастанд ки сайзияни беҳтарин, бензинакӣ, мотор кати соли барои 6 2011 сол ки сӯзишфурӯш бензин, ҳолаташ беҳтарин, напа нав, ҳуҷҷат мега дорад, 2 баллони ақиб мегӯяд пачка, 1 баллони ақиб яъне пешгӣ миёнай, 2 моҳа мега айни ҳол мега дар хона хоба мега соҳибшон, сайсияш мега пачка ягон камбудӣ надорад. Хеле ки дасти як одам да гашта 2011 сол сайсияш мега бениҳоят тоза. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара ва фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ ки бо кадоме ки мехарад арзонтар мешавад. Ягон хундай Портер як бошад мегӯяд алиш мекунем, болош мегӯяд сум метавонем. Агар шумо да мехелед хундай Портер агар мабудо алиши дошта бошен, ира метавон болоиш пул метавон. Агар кадоме ки сум кади наличи мегирам мега арзонтара мешавад. 2011 солай пачкай бениҳоят мега сайсияниш тозака ягон камбудӣ надорад. Дидесен чӣ хел тозакай. Хоб ин ҳамин рақамошон аст. Якумаш мегафон аст, кор мекунад, имо пайваст дорад ва дуюмаш номери Россия аст ки инаш дам кор мекунад ва номери Россия да WhatsApp ҳам пайваст дорад. ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад ва имо WhatsApp пайваст дорад. Дӯстони азиз, ба кадоми шумо ки ҳам хел материал ки лозим бошад, сайзияни нав дар ноҳияи Данғара 20 000 сомонӣ, марҳамат дигар маълумотои пураша гирин. Бо арзон ва муомила мешавад. навора то охираш тамошо кунед, лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ҳастай падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки Daewoo Tico ҳаст ки светои сафед соли барои 6 1998 ҳаст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ. Объём мотор мегӯяд экономни простой 0.9 литра, коробка механика, ҳолати мошин мега нахадвай. Мошин мега дӯстони азиз баллон мега сода аст хай средни. Хоб документош ҳам ҳаст мега, не ки нагуфтанд чанд қад срок дорад, не ки документ дорад. Баллонш ҳам хай средни, мисол 4 компакт электропакет родной краска. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода регарда ва фурӯхта мешавад бо нархи 11 000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. Дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд ки яъне ки
Daivo Tico бинен ва баъдеш Daivo Tico сайзистани хуб ғайра автомобил ва арзон карда гирин. Ин ҳамин рақамҳошон аст Мегафон кор мекунад ва нархи мошин 11000 сомонӣ мошин дар Регар. Дӯстони азиз, агар ки имконият бошад ҳамин программа VPN скачат карда баъд наворимро тамошо кунед, хела кори хуб мешавед. Лайкҳо разанед дар надоред ва чӣ намуди мошине ки ба шумо даркораед дар комментари нависед пешкаштон мекунед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Toyota Corolla ҳастад ки соли барои 2012 соли ки сӯзишрӯш бензини холӣ. Мотор 1.8 мегасоҳибаш, коробкаш автоматай, ҳолати мошин беҳтаринай. Мошин мегӯяд сайзистаниш нав тоза. 4 та баллон мегӯяд пачка, мотор беҳтарин, коробка нав, хадавои кадагӣ, кондитсионер, мошин мегӯяд 100%. Ине ки нашуд ҳуҷҷат ва танировкаш ягон чизи гуфтагӣ нестай. Баллон ҳамаш пачка, салон тоза, ҳама ҷош кор мекунад, мегӯяд омада бинед. Не ки бисёр мошина мегӯяд арзон намегирем, камтар мегӯяд муомила мешавад фақат дар назди капоти мошин. Ба телефон мегӯяд савдо накунем. Нархи мошина мегӯяд 90000 сомонӣ гуфтаста, бо арзон ам мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. Хоб ин ҳамин рақамҳошон аст Мегафон кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим аст фақат мегӯяд илтимос беҳуда нороҳат накунед одамони харидор. Дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки соҳибаш гуфтаду пешкаш мекардем, дигар маълумотча худатон гиред. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро ки Mercedes-Benz C-класс ҳастад ки сечка соли барои 6 1995 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор 1.8 литраи, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Гази Евро 4 дорад. Мошин 4 диска, электропакет, салон тоза, коробка беҳтарин, хадавои дорад, задни мост мегӯяд ҳамаш 100% ва 4 та баллон мегӯяд пачка. Соҳибшон ҳамихел гуфтиян. ҳолати мошин баъдро беҳтарин. Хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ ки бо кадоме мегирад арзонтар мешавад. 95 сол 38 нархиш бениҳоят арзон, бо таъинболе ки гази Евро 4 мошинча обшим нархиш арзанда беҳтарин ҳолат дай. Ба кадоми шумо ки дар кор бошад, харидор ки бошад, дар рақамҳош ҳастад Мегафон кор мекунад, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем. Дӯстони азиз, чӣ намуд мошине ки мехоҳед дар комментари нависед, маркаи мошина мо дар видеои оянда агар ёфтем якум шуда шумода пешкаш мекунем. Шумо навори моро подлисаш кунед ва лайкотон дар надоред занед. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро ки ВАЗ 21915 ҳастад ки мошинои советский молодёжни. Хоб соли барои 6 2005 сол ки сӯзишрӯш бензини холӣ, мотор 1.6 литраи, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати мошин мегӯяд средняй 100%, документош мегӯяд навкадагаи 1 сола мегӯяд, яъне ки 11 моҳи дигар срок дорад. Аккумулятор мегӯяд пачка, мотор беҳтарин, мошин мегӯяд 10 рӯз шуд мегӯяд нав моторш кардем. хоб дар нархи мошина мегӯяд 12000 сомонӣ гуфтасем, бо арзон мешавад. ё ки ягон мошинои Daivo Nexi ё ки Opel бошо мегӯяд алиш мекунем, болоиш мегӯяд, яъне суматон ки маслиҳат мекунем. Мошин баъдон дар территорияи Душанбе кадоми сумкати мегирад 12000 сомонӣ бо арзон мешавад. Баллон нав, хоб аккумулятор, яъне ки аккумуляторшам нави пачка мегӯяд, моторшам нав кардагем ва документошам обшим 11 моҳи дигар хеле ҳуҷҷат дорад. хоб ин ҳамин рақамҳо ҳастад TCL кор мекунад. Ба кадоми шумо ки ҳамин хел мошин дар кор бошад, метавонед ки харен ё ки алиш кунем. 4 дискам доштаем, марамат тамос гиред. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастад баъдро ки бояд тайга ҳастад Mercedes-Benz C-класс ҳастад ки сечка бо нархҳои арзон. соли барои 6 1994 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор 1.8 литраи, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдро 100% мегӯяд раднои краска, 4 калпак, салон тоза, раднои краска, ҳуҷҷатош мегӯяд то моҳи ноябра срок дорад. хоб мошин хай обшим соза мегӯяд омада бинед, нархи шуда арзандай, хай мелечовка кам кор дора мегӯяд соҳибшон, хай намедонам. мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор, шаҳри Қориғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ, бо мегӯяд маслиҳат дорад. агар ягон мерседесои сечка мегӯяд солҳои 96 95 бошад, мегӯяд алиш мекунем, болоиш мегӯяд суметем.
агар шудам хали солош боша мегад болош суметем алиш мекунем ин сечкаи мо солош 95 яъне ки 94 соли баъдрон 25 таша мегад бо арзон меша не ки мошин кам расход дорад. خب رقمش رو از مگافون کار میکنم میتونید که از همین رقم‌ها دیگه معلوماتای پورا و صدفش گیرین مرحمت تماس گیرین. بگذاریم با هشتم ماشین فروشی. هشتم ماشین فروشی است با درون دایوون نکسی است که سویتوی سفید سال برویشش 1995 است که بنزینی خولنه که نشد گازش نگفتیان. موتور پراسو 6 لیتر коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Документош ҳаст мега ҳуҷҷат дорад не ки нагуфтанд ки чанқа сурок дорад. пусидагӣ варид умуман надорад. электропакет хоб магнитофон салоншам тоза ҳай балоншам ҳолати кория опшин мошинча 100% не ки нагуфтанд ки ҳуҷҷаташ чанқа сурок дорад не ки дора мегаҳад. خب نرخ ماشین هم اگر 9500 سومونی گفته‌ایم با ارزان میشود و ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه پایتخت. این همین رقماش رو مگافون کار میکنه میتونید که از همین رقم‌ها دیگه معلوماتای پورا و انیقشا از صاحبشون گیرین. دوستان عزیز شما دم اگر همین رکلام‌های ماشینا، زمین‌ها، کوارتیرا، یگون تکنیکا، یگون محصول چی نمود رکلام که باشه مرامت رای کنید ما فروشته میگذاریم. خب تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.